имрӯз ба ширкати такси аҳрорӣ нафаре занг назад ё нафаре дархост накард ки мо ӯро ба ҷои бурда оварда бошем, вале мо худамон тасмим гирифтем ки имрӯз сайри шаҳри хуҷанди босонӣ карда бошем бо ҳамроҳи аскарони пешқадамтарини қисми низомии 6593. Бинандагони азизу арҷуманд, чун имрӯз сана дар тақвим 23 феврали соли 2021 аст, албатта мо истифода аз ин фурсати қулай аз номи гурӯҳи эҷодии лоиҳаи такси аҳрорӣ ва алахусус аз номи кулли кормандони телевизиони Сомон ҳамаи шуморо бо 28-мин солгарди таъсисёбии Қувваҳои Мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон аз самими қалб табрику таҳният менамоем. Мо мунтазири он мешавем, то аскарон аз анҳамин қисми низомӣ берун омада бошанд. Озод. бинандагони азизу арҷуманд, бояд қайд кард ки баъди гирифтани аскарҳои қаторӣ аз қисми низомии 6593 мо роҳамонро идома дода истодем. Албатта мо чихеле ки дар воқеъ қайд карда гузаштам, имрӯз тасмим гирифтем ки бо ана ҳамин аскарону афсарони пешқадам сайругашти Хуҷанд шаҳр карда бошем. дар оғоз албатта аз номи шумо низ ба ана ҳамин аскарони пешқадаму пешсаф 28-мин солгарди Қувваҳои Мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон муборак бошад мегӯям. Хуб, оғозан аз табатон пурсон шавем. барномаро шурӯъ кунем аз шиносоӣ. Номи ман Маҳмудхон. ман Шомузафархонов Асрор Гуласанхонович аз вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, ноҳияи Рошқалат, деҳаи Ҷавшангоз. Таи даҳ моҳ шудааст ки ман дар ин шаҳри Хуҷанд дар қисми низомии 6593 хизмат карда истодам. Юнусзода Фардин Ҳусейн, ман сокини ноҳияи Рӯдакӣ ҳастам ва ташаккур мегӯям барои даъвататон ба ин барнома. рӯзи 23 февралро бо 28-мин солгарди Қувваҳои Мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳар яки шумо табрик мегӯям. ман сарбози қатории Саидаброр Саид Раҳмон, зода ва иstiqomatkunandaи вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, ноҳияи Дарвод, тӯли 18 моҳ аст ки дар вилояти Зу дар шаҳри Хуҷанд хизмат карда истодам ва ҳамаи ҳамватанон ва ҳамаи онҳое ки ин барномаро тамошо карда истоданд, онҳоро ба 28-мин солгарди Қувваҳои Мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон табрик гуфта ва ҳамаи онҳо гуфтаниам рӯзи артиши миллӣ муборак бод. саломат бошед, барои шумо ҳам муборак бошад мегӯем ва таваннои онро мекунем ки бигзор ватани азизамон ҳамеша тинҷу ором бошад. ана ҳамин сулҳу ваҳдате ки имрӯз мо дорем бигзор аз мо ҳеҷ гоҳ дур наравад. чӣ гуфте? бале, ҳама хеле. хуб, аскарон, ман якчуро қайд кардани ҳастам, шумо ин ки гӯем ба маҷлис рафта истода бошед, гӯё ки ҳисобото тайёр не, ба маҷлис не, ба сайру гашт рафта истодед ва боядам таби мо болида бошад. ҳамин тавр? саломат бошед. хуб, дар оғоз ба ки салом мерасонедтон? Ба ягон нафароне бошанд ки пайвандони шумо ба ҳисоб мераванд. Як саломи гарму ҷӯшон аз шумоён. аввал саломи худро ба падару модари азизам ки маро тамошо мекунанд, саломи гарми худамро ба ҳамаи хешу таборе ки ҳамаи онҳое ки маро дӯст медорам, ман дӯсташон медорам, саломи худро ба онҳо расонданиам ва гуфтаниам ба он ҷавонмардоне ки ҳоло дар берун гашта истоданд ба хизмати модар ватан биёянд. хизмати модар ватан намуда ин шараф аст. асрорҷон чӣ мегӯянд? ягон чиз илова мекунанд? бале. хуб, марҳамат. ман мехоҳам ки якум барои хонавода модару падару салом гуфтаниям ва баъдан мехоҳам ки ҳамин ҷавононе ки дар ҳамин шаҳру ноҳияҳо хай мегӯем ки дар ҳамин Тоҷикистон беҳуда гашта ҳастанд, мехоҳам ки ба қисми низомиҳои Қувваҳои Мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон дохил шуда ба сари баланд хизмати модар ватан пеш баранд.
хизмати модар ватан қарзи ҳар яки ҷавонони тоҷикистон мебошад. беҳтарин аҳсан барои ибрози андеша ман ташаккур мегӯям. хуб асрорҷон бобати шароитҳои қисмҳои низомӣ шумо чӣ мегӯед? шароитҳои қисми низомӣ ягон камбуде надорад. аз ҷиҳати хӯрока, либос, аз ҷиҳати тозагӣ ҳама тарафа қаноатбахш аст. ин лаҳзаҳо басо лаҳзаҳои қулай аст ки мо як шеърҳо қироат кунем дар васфи ватани азизамон. хуб аз кадоме аз шумо гӯш мекунем? خیلی خوبتر هر سه ما خونیم نه خیلی خوبتر هم یک جا خونیم یک جای سرود یا اینکه شعر؟ سروده که ما دمی قسم نظامی میخونیم پرچمت رو وطن پرفشان میکنیم دشمنت رو وطن به نشان میکنیم ما همه سربازانی جان فدا ما همه بری تو جان فدا میکنیم جان فدا میکنیم یک و دوی و سه و جان با رو قطار از خطلان و از خوجان از پامیر و از ایسان ما یارم و برادر در پلوی هم دیگر اسکری جان فداییم برای خلق کشور ما محکم و محفیم بدار درویشیم از دشمن نمیترسیم دیواری آهنینیم. иқдоми наҷиб аз мағозаи либосҳои мардонаи асл. ба таваҷҷӯҳи домошавандагон мерасонем ки агар шумо тамоми сару либосҳои тӯёнаатонро аз мағозаи асл харидорӣ кунед, ба шумо як адад курта ва галстуки домотӣ тӯҳфа карда мешавад. бояд қайд намоем ки аз мағозаи асл тамоми либосҳои мардонаро вобаста ба 4 фасли сол пайдо кардан мумкин аст. аз қабили пойафзолҳои замонавӣ, шиму костюмҳои шинаму зебо, курта ва галстукҳои замонавӣ, либосҳои варзишӣ ва дар умум зиёд аз 200 намуди либосҳои мардона танҳо аз давлати Туркия инҷо ҷамъоварӣ шудаанд. суроғаи мо шаҳри Хуҷанд, бозори марказии Панҷшанбе. телефон барои маълумот 628 22 22. олами зебогӣ дар мағозаи асл. пеш аз гӯем ҳозир шудан ба қисми низомӣ гӯем бо чӣ корҳо машғул будед? умуман машғулиятҳои шумо чӣ аст? пеш аз хизмат омадан худам ман духтур будам, дар як ҷо кор кардам. хуб оное ки дар қафо ҳастанд шумоён бо чӣ машғулиятҳо банд будед? пеш аз хизмати ба хизмати модар ватан омадан аввал мегаштем вақте ки дар оинаи нурдин тамошо кардем дар бораи оинаи нилгуна яъне телевизор тамошо кардем хеле ки сарбозон мераванд ҷои тирпаронишонро нишон додан ҷои хизмат карданшона ҳама ҷоро нишон додан ҳавас мономад завқ омад ҳавас кардем гуфтем ки як морам ба сафи қувваи мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон дохил мешем. истодем 27 сентябри соли 2019 ба ноҳияи дарвоз рафта дар военкомати ноҳиявӣ худмонро дар қайд мондем. рӯзи 1 октябр қайд гузаштему ба сафи қувваи мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон дохил шудем. ба он ҷавононе ки ин лаҳза моро тамошо карда истодаанд тавассути оинаи нилгун ба онҳо чӣ тавсия медиҳед? ба онҳо гуфтанем ки биёем ба хизмати модар ватан. хизмати модар ватан омадани шараф аст. биёен хизмат ҷои мардон аст. дар ери ки майдон аст далер аст, агар рӯбоҳ ҳафтад шер аст. ҳазор раҳмат барои ибрози андеша ман ташаккури бепоён мегӯям. хуб як саволи дигарро ман пешниҳоди шумо кардани ҳастам. пеш аз омадан ба қисми низомӣ фикр ва андешаҳои шумо нисбати хизмат кардан ба ватан ё нисбати қисмҳои низомӣ чӣ гуна буду? анакнун имрӯз чӣ гуна аст? аввалан ман хеле фикр кардам ки қисмҳои низомӣ оли масъалаи ҷумҳурии тоҷикистон дар сарбозон вақти хизмат рафтан ку хизмат рафтан ман хеле фикрҳо кардам ки ягон ҷои тарс дорад ё ягон сарбоз мисол ай хизмат меояд ягон маъюбшиягӣ бошад ё ягон вай бошад, лекин ҳақиқатан ин хеле набудааст. ман хато фикр кардагиам, омадам ба чашми худ дидам ягон камбудӣ дар хизмат нестае. асрорҷон як чизи дигарро биёед боз ҳам муайян кунед. дар оғоз ягон мушкилиҳо буданд ё ин ки худатон чун дар ин гуна муҳит ҳоло шумо одат накарда будед, дуруст? як бора ки аз хона ба қисми низомӣ омадед ягон мушкилӣ кашидед? якум бор мактаб мерай ҳеҷ вақт
навиштан наметонӣ. Вақте ки ба сафи қувваи мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дохил мешавад, вақте ки ман якум бор ба ҳамин қисми ҳарбӣ омадам, уҷа раҳмат ба ҳамун сержантҳое ки моро шагат кардан, роҳ омӯхтанд, сержантҳо, офитсерое ки дамбо командири взвод буданд, ташаккур ба онҳо мегӯем. онҳо ба мо шагат кардан омӯхтанд, мо ёд гирифтем то қадри имкон. ин рӯз омадем бо навазкарое ки нав омадагӣ буданд, бо уғода ёд додем. аввал қин, баъд оста осон шидан мегирд. ҳозир бошад баъди хизмат хона рафтан намехоҳӣ? ман таманно онро мекунам ки шумоён бигзор бо сари баланд хизмати модар ватанро ба поён расонед ва боз ҳам ба хонадони хеш баргардед. мо басанӯзоне ки шумо помирӣ ҳастед, ман хуҷанде ҳастам, ин нафар аз дигар мо ҳама тоҷик ҳастем. ва мо ҳама сарҷамона барои ободиву осудагии ватани азизамон саҳм мегузорем, чун дар аксар баромадҳояшон ҳам асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ қайд карда мегузаранд ки мо бояд аз маҳалгароӣ даст кашем. шумоён оиладор ҳастед? Не, ола муҷаррад. Муҷаррад. Таваллуди шумо? 8 сентябри 1997. 97? Бале. беҳтаре. хоб, дар бораи як мавзӯи дигар ҳам бояд камтар ҳарф занем. чун мо албатта ҷавонписарон ҳастем, шояд ягон кунҷи қалбҳои моро ягон духтарак шояд соҳибӣ карда бошад. хоб, биёед тасаввур кунед ки моро ин лаҳза касе надида истодааст, нашунида истодааст. номаш чӣ? номаш? хоб. асрорҷон, ман бор дигар таклиф мекунам. шоҳида. беҳтарин. хабардор аст? Бале. кай нақшаҳо чӣ гуна аст? кай оила барпо кардани ҳастед? ба сари баланд агар хизмат адо кунам, иншоалло баъди 2 моҳ хизмата буд мекунам, хона мерам. хай метавон замин кардам. аҳли хонаводаи шумо ба фикрам хабардор ҳастанд? бале, хабар. беҳтаре. ман якчиро қайд кунам ки ин барномаро онҳое ки дар вилояти суғ умр ба сар мебаранд бе ягон мамоният тавассути оинаи нилгун тамошо карда метавонанд ва онҳое ки берун аз вилоят ҳастанд метавонанд тавассути шабакаи YouTube тамошо кананд. шояд ин лаҳза ана ҳамон номашон чӣ будед? бахшиш. шоира. шоира ё шоҳида? шоира. хуб, ана ҳамон нафар. намедонам, ман ин тараф нигоҳ мекунам, гӯён ки ман нестам ягон суханҳое ки дар дил доред кани барам. Не, надо. ҳадиақал як саломи гарми ҷӯшо. шумоям ягон тараф нигоҳ кунед, мо нестем кани ҳара. хай саломи гарми ҷӯшу барои ба шоира мерасонем. мумкин яке тамошо мекунад. ман ҳаминро қайд карда истодам. кӣ медонад, шояд ин лаҳза моро тамошо карда истода бошад. кани манаман ҳама чӣ бугум ара? як саломи оташӣ, як саломи бо муҳаббат. хай салом алейкум шоира. тарафи асрор ба шумо салом. хоб, хай яке нигоҳ мекунад баса боз кифоя. бигзор муҳаббати шумоён муҳаббати ҳаққонӣ бошад, муҳаббати самимӣ бошад. базмо шудеда ба фикрам? бале. хуб, асрорҷон, аз назари шумо ҳамаи ҳамсолони мо, яъне ҳамаи ҷавонон ба қадри осудагиву оромии ватани азизамон расида истоданд ё не? ба фикри ман шояд як хел одамон расидагӣ набошанд. барои ҳамин ки баъди хизмат одам ба қадри ватану модар сулҳу оадат ба пуррагӣ мерасад. чунки ман худам хешаи хизмат хел будам да. омаду хизмат кардам, оли ба қадри модару падар ваъдат сулҳу оромӣ ба пуррагӣ нарасида будем, оли расидагӣ. имрӯз шумо ба қадри ҳамаи неъматҳое ки мо дорем расидагӣ. ман ба фикри бародарам асрор мувофиқ ҳастам, зеро ки баъзе аз ҷавононе ҳастанд ки ба қадри ин озодӣ, ба қадри ин диёр, ба қадри ин гӯем ки кишвари ободу таърихсози мо, яъне кишваре ки бисёр ҳам як таърихи қадима дорад, намерасанд ба қадри ин. ман ба онҳо гуфтанӣ ҳастам ки ба қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон омада дар ин ҷо хизмати ҳарбиро пеш барам ва ба қадри ин шояд бирасанд. ҳамон замон мерасанд, зеро ин мактаби мардонагист.
خب برای امروزی اندیشه من تشکر میگم. هست با یک روز سروده که در یک جایی سرویم. سر به سر تن به تن با تمامی وطن دست خود رو بده من به تو تو به من. سر به سر تن به تن با تمامی وطن دست خود رو بده من به تو تو به من. ما همه عالمیم ما همه آدمیم دشمنیم یک دل و یک تنیم. سر به سر تن به تن با تمامی وطن دست خود رو بده من به تو تو به من. تاجیکستان بیزیست جان و جانم بیزیست ما با پوستی تویم شاد و خندان بیزیست. سر به سر تن به تن با تمامی وطن دست خود رو بده من به تو تو به من. هزار رحمت. طبیع همه ما بولیده است درست؟ بله بله یا اینکه خسته شده چی؟ نه. شاید اینجا سوال تولید گردد که اینا گفتند سیر و گشت شهر برای چی در یک کنجی شهر نه، رفت من ایستاده؟ بدونم. سبب در اون است که من باید با بینندگان قید کنم البته راندن این نقلیات کمی دشوار است. علاوه بر این من عهده‌دار هستم که باید با عسکران هم صحبت شوم. از این خاطر ما تصمیم گرفتیم که یک راهی رو طی کنیم که با دیگر نقلیات ها خلال نرسونیم. بله از این خاطر خب ترانه آماده؟ بله شروع میکنیم. وطن تو سر نوشتم توی باغ و بهشتم وطن دل پارم راه برای تو نوشتم. وطن تو سر نوشتم توی باغ و بهشتم وطن دل پارم راه برای تو نوشتم. عجب تو نازنینی چیز با سرزمینی تمنا میکنم و خزانه را نبینی. عجب تو نازنینی چیز با سرزمینی تمنا میکنم و خزانه را نبینی. وطن من دشمنت را همه خار ببینم تو رو تو بر فلک ها سزاوار ببینم. وطن من دشمنت را همه خار ببینم تو رو تو بر فلک ها سزاوار ببینم. ما از اسرارجو خواهش میکنیم که هموطنان عزیزمون رو با زبانی بدخشانی هم تبریک کرده باشند. بله یعنی مرحبا. خیوز خواهیکم فرودارد جایندن تاجیکستان 23 فوریه 28مین سالگرد قوای مسلح جمهوری تاجیکستان تبریک فقط کنم. خواهی کنم فوق وقت سربلند این ماش جایونه چه هرچه دمین خدمت ماش بچگله آتنه چوش واردین بعد مکتب تهور شیدو در همین قسم نظامی قوای مسلح جمهوری تاجیکستان خدمت کنیم. با فکرم حجت به ترجمه نیستم زیرا اکثرش رو من خودم هم فهمیدم و فکر میکنم که برای بیننده هم فهمو بود. ایو مادر کلان کردی و هر میار رو کردی سفر کردم از این خانه یارو دوستان نمیدونن با دو دستانی لرزاند با دو چشمانی گریاند و خدمت میروم دوستان پناهت بر خدا مادر. هزار رحمت. بگذار آواز شما خسته نباشد. اومد از شما پرسان شده هستیم که امروز مبادا شما رو خسته نکرده؟ نه اومد تاثیرات و کیفیت شمایان چگونه است این زمان؟ این زمان خسته نیستم. میخوام که 2 ساعت دیگر هم خلقتی شما هم صحبت باشه در یعنی سیر و گشت ما با پایان نرسد. بهترین دیگه با شما بودن خوش است. هزار رحمت. ما هم بینت خرسند گردیدیم که امروز شمایان یعنی راهبریت شما و خود شمایان ان همین پیشنهاد ما رو رد نکردید. یعنی ما در یک جایی که توانسته ایستادیم که یک گوییم روحیه ایدانه بخشیم به بینندگان عزیز و عالی قدری که این زمان ما رو تماشا کرده ایستادند. بله باز هم روی آوریم به پیشنهاد ترانه نوبتی. مادر جانگیر یا نک باز میام 2 سال بود دست هیچ کم نه باز میام جمعه شهی مرا دوختمون کلینی خش کرده تا بستمون باز میام باز میام
2 سال گذشت هیچ گپ نه باز میام. ҳазор раҳмат. яъне шумо тавассути ана ҳамин тарона ба модарҳои хеш муроҷиат кардани ҳастед ки омодагии хешро хуб бубинанд. آسمانی سرزمینی باستان مایم آسمانی هر در و هر آستان مایم ба фикрам сӯзишвориш тамом шуд. ҳоло чӣ кор мекунем ба? чӣ кор карданамо маълум. Аҳа. яъне мо худи ҳозир қувваву тавоноии сарбозонро месанҷем. яъне ҳама каса барои ба ҳаракат дар омадани ин нақлиёт саҳми худро мегузоред то нуқтаи сӯзишворӣ Бале, бале. камтарака. Бале. майлаш? Майли. хуб аскарон шумо омода? Бале. мерамем. ин албатта исботи он аст ки дар қитъанам сарбозон аскарони тоҷик дорои қувваи махсус ҳастанд ва мо таманнои онро мекунем ки бигзор ба вақти тоҷикистони азизамон чунин сарбозону аскарони ҳақиқӣ зиндаву саломат бошанд ва ҳеҷ гоҳ бемор нашаванд. бинандагони азизу арҷманд, ниҳоятан мо расидем бозам ба қисми низомии 65-93 ҳамроҳи анамин аскарони пешқадам. дар фарҷоми барнома бор дигар ба шумоён изҳори сипос баён менамоем. умедворам ҳастем ки шуморо хаста накардем ва дар нашрҳои минбаъдаи лоиҳаи такси аҳрорӣ умедворам ҳастем ки бозам ба шумо хизмат мекунем, яъне бозам саҳми худро мегузорем барои сайругашт намудани шумоён дар шаҳри азизамон. хуб, таманниёти неки шумо ба бинандагони телевизиони Сомон ва он нафароте ки айни замон тавассути телевизион моро ҳамроҳӣ карда истоданд. ташаккур барои дастгириятон ва даъвататон ба ин барнома. 23 февралро бори дигар табрик мегӯям барои хизматчиёни ҳарбӣ ва раҳмати калон ба шумо. бигзор ҳамавақт хонадони ҳар як сокини Тоҷикистон обод боша. бинандагони азизу арҷманд, бори дигар дар анҷоми барнома аз номи гурӯҳи эҷодии лоиҳаи такси аҳрорӣ ва алахусус аз номи кулли кормандони телевизиони Сомон тамоми шахсони низомиро, тамоми онҳое ки дар қисмҳои низомӣ кору фаъолият доранд ва саҳми беандозии худро барои оромиву осудагии ватани азизамон мегузоранд, албатта бо 28-умин солгарди қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон аз самими қалб табрику таҳният менамоем ва дар анҷоми барнома бор дигар таманнои онро мекунем ки бигзор ватани азизи мо ҳамеша орому осуда бошад ва ана ҳамин тинҷиву оромие ки мо имрӯз дорем бигзор ҳеҷ гоҳ аз даст надиҳем. ид муборак бошад.